Ош хӯрдан ош ки гирифти апа. Мо ятим будем, 12 та ятим будем. Моро муаллимо ба ҳамин ҳунарҳо оварданд. Ай муаллимоҳо. Муаллимои мо ятиморо дӯст медоштанд, моро хонадор карданд ва моро ҳамин корро ёд доданд. Айлоё мерафтем, дар ҳама ҷо мерафтем. Духтаракҳоро шавҳар мекунанд, аксашотон ҳамин духтарҳоро аввал ҳунарҳоро ёд бидед, ош тӯпакунӣ, хӯрокҳои миллӣ пухтанро ёд бидед, баъд духтаракҳоро ёд бидед, нишон бидед. Ҳамин духтарҳоро пеш аз шавҳар кардан ҳунарҳоро омӯзанд. Як шабиям рақс ҷои якум ҳолати ҳозира ака ҳам вақт мебурдан ҳамҷо. Бачам, моро ҳамин муаллимо 12 та ятим будем, моро ятимо хондан, бу хонадормо карданд. Мегуфтанд ки бо обрӯ бигардем, гов мекушем. Хонакҳои гаштагӣ доштем. Ва ҳамон муаллимо моро оварданд, ҳамин моро мақсад расонданд. Ина Саид Теша муаллими май. Агар ман мерафтам дар консерт, ҷои якумро намегирдум. Ман мерафтам дар ина ой гуфтум, дига айшум ан амура амура ай ҳаму вақт замони дар бугу ёд намегирдум. Мегам мегум ман меём бошам да сер. Ман 13 фарзанд ёфтам, як модар мара. Гуфтем одам муаллим доштем, мо хел хона надоштем, хонаи камбағалон надоштем. Лекин муаллимо меомад ба орди гандум ош тӯпа мекардем. Ёрдо куҷо буд? Набуд. Тарғибгари хӯрокҳои лазизи миллӣ. Ва имрӯз акнун оши бурида омода мекунад. Оши буридаи тоҷикӣ, дӯстони азиз, яке аз хӯрокҳои қадимтарин, яке аз хӯрокҳои болаззати тоҷикӣ. Ва имрӯз барои анамин хӯрок, яъне нахуд, пудина, дӯстони азиз, пудина бо хоб анамун барги зуд, барги лаблабу ва дигар хоб анамун алафҳои тару тозаи баҳорӣ. Бале, дуруст қайд кардед. Оши буридае ки омода мекунад ин хӯрок, яъне оши бурида низ дар сатҳи хеле олӣ хоҳад омад. Инро мо баъд аз чанд дақиқа исбот хоҳем кард. Ин тамоми гиёҳҳои шифобахши ҷумҳурӣ дар рӯи хӯроки миллии мо ҳаст. Пудина дорад, барги зулф дорад, шоха дорад. Барои мо ҳамаш гиёҳҳои шифобахш аст. Дӯстдоштани мардуми тоҷик мо ана ҳамин оши тӯпаи мо мебошад. Ватани сиҳат, ватани бегам, хуш. Худованд дунёи мо ҳамеша тинҷӣ, амонӣ, сери дунё бошад. Сарвари давлат мо дар болои сармон Худованд нигаҳбон бошад. Ирони мардуми тоҷик ҳамеша